Таи 2 моҳ мешавад, ки корҳои ободониву созандагӣ бо ташаббуси роҳбарияти нави шаҳри Турсунзода муҳтарам Вализода Абдуқодир Юсуф дар тамоми самтҳои шаҳрдорӣ ҷараён дорад. Ба танзим даровардани нақлиётҳои мусофиркашонӣ, шинонидани гулу бутаҳо, нуқтаҳои савдо, пешгирии воридшавии маҳсулотҳои хӯрокаи пастсифат, бехатарии озуқаворӣ яке аз иқдомҳои неки роҳбарияти шаҳр ба ҳисоб меравад. Санаи 3 апрел роҳбарияти шаҳр дар маҷлиси назоратӣ оиди масъалаҳои дар боло зикршуда ба масъулини Маркази назорати санитарию эпидемиологӣ супориш дода буданд, ки дар якҷоягии телевизиони маҳаллии Регар масъалаҳои қоидаҳои санитарию гигиенӣ ва хизматрасонӣ дар ошхонаву чойхонаҳо, нуқтаҳои обҳои ташнашикану яхмозҳо мавриди таҳлилу баррасӣ қарор диҳанд. Имрӯз бо якҷоягии масъулини Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ аз ошхонаҳои бозори марказӣ дидан кардем. Чун ин ҷо маълум гардид, аксар ошпазҳо дафтарчаи санитарӣ надаранду ба фурӯши таомҳо машғул мебошанд. Фаррӯз кор бабондед, барои чӣ дафтарчаи санитаритон нест? Санитари боло ба куҷо ба боло? Не, ҳамин ошхона ба чӣ ба дафтарчаи санитаритон нест? Нилуфар Раҳимова бошад, бе дафтарчаи санитарӣ ба фурӯши моҳӣ машғул асту маҳсулоти ба фурӯш гузоштааш санаи барориш ва муҳлати истифода надорад. Аз куҷо омадаги, аз кадом давлат, кай ворид шудаги, муҳлати барориш, истеъмолаш, санааш кани? Як ҳафта мегирам, тамом шудааст. Партофта мегирам. Илҳом Утаев бошад, ба фурӯши маҳсулоти гӯшти мурғ машғул аст. Номбурда бе ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда ва дафтарчаи санитарӣ имрӯз ба мизоҷон хизматрасонӣ мекунад. 4 моҳи соли 2018 паси сар шудаасту ин фурӯшанда аз ягон қайди ниҳодҳои дахлдор нагузаштааст. Илова бар ин, маҳсулотҳои ба фурӯш баровардааш сертификат надорад. Ҳуҷҷаташ нест, барои чӣ мефурӯшед? Сертификат ча нишон дед? Не, бародари азиз, мана имрӯз шумо гирифтед. Ҳамин аст, ҳуҷҷатша бояд пешагӣ талаб кунед, баъд ба фурӯш гузоред. Кани ҳама ҳуҷҷат? Вақте ки гирифтед, талаб накардед ҳуҷҷаташа? Барои чӣ? Вақте ки мо наворбардориро оғоз кардем, ошпазҳои бозор дафтарчаҳои санитарии хушку холиро аз бозор харидорӣ карда ба гӯшаи санитарӣ гузоштанд, ки ин амали онҳо бархилофи қонун аст. Бинандаи азиз, дар ин ошхона бошад, дафтарчаҳои санитарӣ ба кӣ тааллуқ дорад маълум нест. Ҳатто ному фамилияи нафаре, ки дар ин ҷо фаъолият мекунад, қайд карда нашудааст ва онҳо то кай кор мекунанд, фаъолият мекунанд, муҳлаташ муайян нест. Худ қазоват намоед, ки имрӯз мардуми мо бо ҳамин роҳҳои фиребгарӣ дар ошхонаҳо фаъолият менамоянд. Ҳар як савдогар бояд дар баробари манфиати шахсии хеш солимии ҷомеаро бояд ба инобат бигирад. Мутаассифона, чунин фурӯшандагон, ки бидуни риояи қоидаҳои санитарию гигиенӣ фаъолият мекарданд, ба ҷуз аз ба даст овардани фоидаи бештар парвое надоранд. Аксар дафтарчаҳои санитарии фурӯшандагони маҳсулоти хӯрокворӣ ба талабот ҷавобгӯ нестанд. Онҳо соли 2016-2017 аз Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ гузаштанду дар соли 2018 бошад, ягон ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда надоранд. Масъулини Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологиро зарур аст, ки ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи фурӯшандагони маҳсулотҳои хӯрокаро саривақт роҳандозӣ кунанд. Дар ҳақиқат, муҳлати истифодаи дафтарчаҳои санитарӣ 2 сол пеш гузаштааст ва то имрӯз онҳо ҳамин гуна ҳуҷҷатҳоро надоранд. Буданд ҳолатҳое, ки ошпазҳои бозор санаи додани дафтарчаи санитариро худашон тағйир доданд. Онҳо бо ҳар хел ҳилаву найранг вонамуд месохтанд, ки гӯё дафтарчаи санитарияшон ҷавобгӯи талаботҳо аст. Камбудиё буд, камбудиё 2-3 ошхонада буд. Ҳаминро мо ободнома додем, ки ҳаминро бояд санитарный книжка гузарад. Мо бо ҳамин моҳи апрел ба ҳисоб кардем, дуруни бозорда моҳи апрел як мода 583 нафар муоинаи тиббӣ гузашта дафтарчаи санитарный книжка дорад. Акаҷон, бо ҳозир нагузашта гуфтем, ки огоҳӣ додем, имрӯз рӯи огоҳӣ додем гузашта. Дар рафти санҷиш аз нуқтаҳои фурӯши обҳои ташнашикан ва фурӯши яхмозҳо дидан кардем. Бо кадом тарзу усул ин навъи маҳсулоти ниёзи мардум омода карда мешавад, ба виҷдони фурӯшандагон ҳавола мегардад. Зеро бе ягон ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда ва гирифтани хулосаи Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ фурӯшандагон ба сифатнокии маҳсулоташон кафолат дода наметавонанд. Олуша маҳкам мекунем, ҳозир мебурем, худо хоҳад, ба дои 10-15 рӯз банкада ва мегирем, меҷӯшонем 20 литр, 25 литр, 2 кило олуша. Ваш аз ғулинг. Не ҳозир олуча нест, чӣ хел карда? Ҳозир маҳкам кардаги заготовка карда мемонем. Ай хоб, на меброд ку. 50 банка. 50-60 банка, баъд насиб карда бошад. Он вақте ки намешавад, ба ҳавай истифода мебарем. Ки иҷозат медиҳад барои фурӯши об шумо? Мегирем иҷозат, анализ мегузарем. Анализ мегирем. Анализ мегузарем, инам мегузарем. Анализи ҳамаи оби ки ҳамино мефурӯшанд, шумо ман боз нишон. Ҳозир гирифтем анализ. Не, аку ку дина гирифтем. Анализ нагирифтед, барои чӣ мефурӯшед? Дина гирифтам. Акун насиб пеш ихе набуд ку. Акун мана шуд, дина споридем, иншоалло акун мегирем. Доираи ин масъала намояндаи Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ Ботиров Ҳусейн чӣ мегуфта бошад? Ташнашикан хати обҳои яхмоса мо гирифтаги яхмоса лабораторияша гирифтаги будем, ответаш дида шумо додагиму астана ҳамаш лаборатория мегирем, оби ташнашикан яхмоса ҳамчи лаборатория. Не, барои чӣ имрӯз ягон ҳуҷҷат надошт, аллакай ба обҳои ташнашикан машғул буд? Чӣ чора дида шуд? Ин ҳамрӯза лаборатория мегирем, баъд ҳозир баъд шумо мегирем лабораторияша, баъд лабораторияша мегирем. Барои чӣ то ҳамрӯза нагирифтааст вай об мефурӯшад? Ино медонед, дина набуд, ино ҳамирӯз барои кушода. Оиди бартараф кардани ҳамин гуна камбудиҳо дар самти риоя шудани қоидаҳои санитарию гигиенӣ дар ошхонаву дар анами нуқтаҳое ки ба мардум маҳсулоти хӯрока фурӯхта мешавад, чӣ корҳоро минбаъд роҳандозӣ мекунед? Чӣ кор мекунед? Чӣ бояд кард ки ҳамин камбудиҳо бартараф шавад? Камбудиҳо бояд бартараф шавад, бояд ҳар як ошхонаро мегӯям шахсияти санитарии обязательно режим, бо шахси гигиена обязательно. Мо баландтар. Мо огоҳӣ додем, насиб бошад. Бинобар иттилои намояндагони Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ, дар як моҳи охир қисме аз ошхонаҳои бозори марказӣ ба танзим дароварда шуда, пеши як қатор қонуншиканиҳо гирифта шудааст. Надонистани қонун касро аз ҷавобгарӣ озод намекунад, вале донистани он бошад ба манфиати ҳар як шахс аст. Пас сари ин гуфторҳо ошпазҳои муҳтарам ҷиддӣ андеша карда, софдилона пайи хизмати мардум бошед ва барои солимии ҷомеаву миллат беэътиноӣ зоҳир насозед, зеро солимии миллат солимии давлат аст.